Ассалому алайкум, дӯстон ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намуд хона, замин ва квартира қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон арзон. Нархҳои арзон кати хона, замин, квартира роӣ кардаган, ки соҳибошон мо реклама мекунем барои шумо. Кадом хона ки ба шумо маъқул аст, метавонед, ки дар рақамҳои поён будаш занг занед, қатишон мақсад савдо кунем. Хоб, агар шумо давомхарии хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан агар шумо дам бошад, марамат, шумо ҳам сурат маълумотша дар WhatsApp, имо, экран буда 2020 дар роӣ кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Бохтар, шаҳри Ҳисор, территорияи Кӯлоб, аз территорияи Абдураҳмони Ҷомӣ, территорияи Ҷалолиддини Балхӣ, территорияи Қумсангир, общин Файзобод, Рӯдакӣ ва дигар тарафҳо ва квартираҳои якхонага, духонага, сехонагаам ҳаст. Аз общин ҳамин аз ҳамин ноҳияҳои Тоҷикистону аз ҳамин шаҳрҳо ҳастаги хонаҳо, ки мо ҳамаша ба шумо номбар накардем, леки общин ҳар як гӯшаш яктаи хона аст. Ин навор хеле навори дароз аст, дӯстони азиз. Мақсад ки хонаҳои арзон аст ва якта дига кафтари фурӯшӣ аст. Кафтари фурӯшӣ вайшам ба шумо реклама мекунем, марамат бинед. Ва курси имса 122 сомонӣ аст. Марамат, мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. Дӯстони азиз, пеша наворро сар кунед, якта компания пересечения границаи хуберо ба шумо тавсия метиҳем, ки компания якаи Парвиз аст, ки таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд. Шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи метро Садово гирифта, ба самти Қазоқистон, ба сарҳад бурда, сақ саломат меоранд. Инчунин забони урусиро медонанд, забони узбекиро медонанд ва забони тоҷикиро. Ва инчунин ҳар рӯз рейс доранд. Мошиношон мошинои комфортный, се навъ марка мошин дорад, кадомиша худтон интихоб кунед. Ҳар рӯз рейс дорад. Мошиношон мошинои замонавӣ, комфортный, кондитсионер ва таҷрибаи чандсолаи корӣ. Агар дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилӣ бошад, яъне кӯмаки худшона мерасонад. Дӯстони азиз, ҳар ду рақамҳошо кор мекунад, ҳар дар WhatsApp дорам. Мо ба шумо компания якаи Парвиза тавсия метиҳем, ки яка уже хелаки хати мо кор ба компания боварӣ. Дӯстони азиз, марҳамат, дигар маълумот аз номи канали мо гап занем, ба шумо ягон скидка ва муомила мекунем. Марҳамат, занг занем. Мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад, дӯстон, срочный, бо нархи арзон. Хона қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар Тудакауши 2. Дӯстони азиз, шаҳри Кӯлоб, дар Тудакауши 2, 8 сотиқ замин масоҳат дорад, ки чор хона кардагӣ ҳастае, ки бо ремонтҳои замонавӣ, гирдаш маҳкам, об, свет ҳастае, мактаб дар пешаш, дӯстони азиз, магазин ва дигар чизҳои лозимӣ ҳаста. Алиш ба квартира мешавад ва сумаки нархи хона 185 000 сомон аст, боз муомилаи хуб дорад. Шаҳри Кӯлоб, ҷаводаги деҳаи Туда Кауш 2. Дӯстони азиз, 8 сотиқ замини кушодае, боз чор хонаги калон кардага, дӯстони азиз, қатъи обсози, қатъи ошхона, баня, мактаб пеш шуда ва алиши ба квартира, ки ба сексия алиш мешавад. Метавонед, ки варианта пешкаш кунед. Якта рақамҳои Вавилон дастӣ, ахираш 40, ва дуюмаш рақамҳои дастӣ наша Вавилон, ахираш 95 95, ишда WhatsApp, дӯстони азиз, дорад. Оидам хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдтӣ барои шумо фаҳмидан бошад, прямой рақамҳошо ҳардуш кор мекунад. Рақамҳои дуюм дар WhatsApp дорам, марҳамат, занг занем, маълумотҳои пурраша, дӯстони азиз, гиред. Общин, дӯстони азиз, ҳарду рақамҳошон кор мекунад. Намедонам, кадомиш дар мисол WhatsApp аст ё Telegram, бо худтон маълумотша мегиред. Срочно, дӯстони азиз, алиш ба квартира, сумаки 185 та. Марҳамат, метавонед тамос гиред. Мегзарем ба дуюм эълони навбатӣ. Дӯстон азиз, кафтарҳои фурӯшӣ ҳастае, ки кафтарҳои российский ҳастае, ки ай Россия овардаган, породаш батинский ҳастае, ки хеле ҳастае. Адресшон дар Душанбе, военный городок, яъне Гипроземда. Нархи як донаш 200 сомонӣ аст. Дӯстони азиз, ин акамашо ба шумо фаҳмода метавонем. Марҳамат, тамошо кунед, занг занед. Кафтаро почти дар Тоҷикистон нестанд. Ёра кафтарбозо нағз медонам. Мисол, и кафтаро бозӣ, паридан, ҳама чиш гарант, қаде 7-8 соат зиёд мепаранд. Кафтарбозое ки мисол медонанд ё чон мефаҳманд, интернет бзананд, Гайдар Бабаев айму овардагиай. Мисол, кафтарои зурам, гарантиш қатиай. Кафтаро ай Россия овардагианд, ҳашт дона овардагӣ будем, бисёр шидагиай. Бо интернет да Ютуб да бзанем, Гайдар Бабаев айму овардагиай. Кафтаро ҳам бозӣ доранд, ҳам мепаранд. Беҳуда занг назанем, гарантиш қати мепаранд, бозӣ доранд. Ай овардагишон ҳуй кардагӣ нестан. Ҳамҷода як парода, хеле ҳар парода ҳуй кардагӣ нестан. Ай парода ина чуҷоҳо маладоякон, инаҳа иҷа маладоякон, иҷода калоноам, калоноам. Мисол, нигоҳ кунед, бакинскиам, бакинский, бакинский широкохвост. Ширакахвост, ҳам мепара, ҳам бозӣ доранд. Гарант шикати 7-8 соат мепара, ай Россия овардагиам. Кафтарои Гайдар Бабаевай, ай Россия овардагиам. Мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастае, дӯстон, срочный, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Арбобӣ, ай центри Ваҳдат то хонара 8 километр. 8 сотиқ замин масоҳат дорад, ки чор хона кардагӣ ҳастае, ки гирди хона маҳкам, об, свет ҳастае. Боз 50 сотиқи дигар замини хоҷагӣ дорад, ки инашам қатиш мегӯяд ҳисоб мехӯрад. Об, свет мегӯяд доимӣ ҳастае. Роҳи калон пеша шуда, дӯстона, роҳи калон ҳастае. Мактаб, медпункт, больница, дӯстони азиз, ҳамаш қариб аст. Дута дига ҳамом дорад, дӯстони азиз, яъне баня дорад, кухня, подвал, ошхона, ҳоҷатхона, дӯстони азиз, ва ҳезумхона ва ҳамаи намуд дарахтони мевадиҳанда ҳаста. Инчунин хонаҳо ремонт доранд. Хона мегӯяд дастрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 400 ҳазор сомон, ки боз муомилаи хубам мешавад ва алишам мега мешавад. Алиш аз территория Душанбе бошам мегӯяд мекунем, ё ки ай центри Ваҳдат бошам мегӯяд алиш мешавад ба хона кати. Ҳамин хел вариант боша, марҳамат, пешкаш кунем. Якумаш рақамҳои дастии ахираш 43 Тоҷикистон аст, кор мекунад. Дуюмаш рақамҳои Россия, танҳо WhatsApp кор мекунад, ахираш 05. Ин рақамҳои Россия танҳо WhatsApp. Рақамҳои Тоҷикистон метавонед, ки ҳамин хонара ба ҳамин рақамҳо рафта аз пеш бинед. Мактаб, малиса, ҳамаш, медпункт, ҳамаш дар пеши, дарахтони мевадиҳанда, хонаҳо ремонт дорад, дӯстони азиз. Шаҳри Ваҳдат, деҳаи Арбобӣ, ай центри Ваҳдат ҳамагӣ 8 километр. Хона тайёре бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. Оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволиё зиёдтӣ барои алишӣ, барои сумакӣ, марҳамат, ҳад рақамҳошон кор мекунад. Рақамҳо дидна WhatsApp, метавонед занг занед, маълумоти пурраша гиред. Аз шумо хоҳиш, ки лайкҳоро занед, фаромӯш накунед, навори моро то охираш тамошо кунед. Ва ягон шахсоне ки мисол хона дорад, замин дорад, квартира дорад ё ягон мошин хоҳад, ки дар канали мо фурӯш дар реклама монда, марҳамат, дар рақамҳои 885 12 20 дар аввали видео ҳастаем, WhatsApp кор мекунад, рӯи реклама мезанем. Навора лайк азен, навора то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай, қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. Умед, дӯстони азиз, даран ки территорияи Калхозобод, тарафи аэропорт қарор дорад. 8 сотиқ замин масоҳат дорад, ки панҷ хона кардага аст, ки хона мега бо тамоми санадаш мега ремонт рафтест. Хонара уже ремонт карда, хонаи навсудхусад, дӯстони азиз, мақсад ки уже тайёра гӯя мешавад. Дар Калхозобод хона мегӯяд дар аэропорташ мегӯяд қарор дорад, полный худ мегӯяд ремонт рафтеса. Дӯстон, ошхона, баня, кухня дорад. Нархи хона 420 ҳазор сомон аст, боз мегӯяд муомила мекунем ва вариантҳои алишина мегӯяд мешавад. Нархи хона 420 ҳазор сомон аст, боз мегӯяд муомила мешавад. Кадомида аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, Румии, Калхозобод, аэропорт ки лозим аст, ина рақамҳо шудаста, марҳамат, занг занед, маълумоти пурраша гиред. Ва кадоми шумо ки дар ҳамин навори мо наёфтед хонаи маъқулитон, дар комментария нависед, ки аз куҷо ба шумо хона, замин, квартира ки лозим аст, мо дар видео оянда барои шумо пешкаш мекунем. Шумо ҳам лайкҳоро, дӯстон, занед, навори моро то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад, дӯстони азиз, дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Булбул Чашма. 6 сотиқ замин масоҳат дорад, ки се хона кардагӣ аст, ки се хонаи барои зиндагӣ кардан қатъи ремонт шай. Боз чорта дигар мегӯяд хонаи временка ҳам, дӯстони азиз, дорад. Об, свет мега дорад, оби водопровод ам ҳаст дар пешаш. Гирди хона маҳкам, якчанд намуд дарахтони мевадиҳанда, дӯстони азиз. Хонаҳо ремонт кардагӣ, се дар хонаш мегӯяд ремонт кардагӣ аст, боз чортага хонаи временка дорад дар ҷамоати Булбул Чашма. Нархи хона мегӯяд 190 ҳазор сомон аст, боз мегӯяд муомила ва савдои хуба мегӯяд мешавад. 190 ҳазор сомон аст, муомила мешавад. Оиди хона шумо ягон маълумот, ягон саволои зиёдтӣ боша барои фаҳмидани шумо, поён буда рақамҳои мегафони ҳисоби шунаем, марҳамат, занг занед, маълумотча гиред. Лайк азен, навора то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, ҷамоати деҳоти Дарёбод. Дӯстони азиз, 4 сотиқ замин масоҳат дорад, ки чор хона кардагӣ аст, ки хонаи дуэтажа аст, ки проектҳои навкатияй, об, свет аст, гирди хона маҳкам, дарахтони мевадиҳанда, рӯи ҳаволи брусчатка чиндагӣ, ремонт кардагӣ, ошхона, баня, калидор рушда. Нархи хона 450 ҳазор сомон аст, боз муомила дорад. Шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, ҷамоати мақсад ки ба номи Дарёбод. Ҳамин хел маълумот. Хоб, ин ҳамин рақамҳои мегафонии ҳисоб шуда. Оиди хона шумо ягон маълумот дошта бошед, ягон маълумот хоҳед агар фаҳмидан, дар рақамҳои поёнда занг занед, ба шумо маша фаҳмода метиҳам. 450 аст, нархи хона, боз муомила дорад, марҳамат, занг занед. Ва касоне ки мисол хонаи фурӯшӣ доранд ё ки замин, квартира, мошин, ягон техника барои реклама кардан, марҳамат, дар рақамҳои боло буда 885 12 20 WhatsApp, имо, Telegram пайваст сурат. Чизе ки барои фурӯшӣ бошад, рӯй кунем, мо реклама мемонем. Хоҳиш дорем, ки лайкҳоро занем, фаромӯш накунед, навори моро то охири охираш тамошо кунед. Мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, яъне ки Циркда. Духонага квартира аст, дӯстони азиз, ки дар 15 мошина қарор дорад, 45 квадрати метра, бо ремонтҳои замонавӣ, лифт, ҳамаи чизи чораш карди фурӯхта мешавад, дӯстони азиз. Духонагай дар 15 мошина, 45 квадрати метр, бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд, фурӯхта мешавад: ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, кондитсионер, телевизор. Хай, бо худо маълумотша мегирем. Нархи хона мегӯяд, нархи квартира 470 ҳазор сомон аст. Бухои қатиқҷон муомила мекунем. Дар 15 мошина азиз, 45 квадрат, 470 ҳазор сомон аст, боз муомила дорад. Яъне ки пеши цирк дар мегӯяд. Дӯстони азиз, кадомиш буда ки маъқул аст квартира, боз занг занем, маълумотҳои аниқ ва пурраша худтон як бори дига гирем. Марҳамат. Хоб, кадоме ки дар навор наёфт хонаи маъқулиша, дар комментар нависа, пешкаш мекунем. Кадоме ки мисол хонаи фурӯшӣ дорад, дар WhatsApp рӯй кунам, мо реклама мекунем. Фақат лайка фаромӯш накунед. Мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ аст, дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар Ленинский район, деҳаи Ҳасанобод. Дӯстони азиз, 7 сотиқ замин масоҳат дорад, ки панҷ хона кардагӣ ҳастае, ки об, свет ҳастае, ремонт дорад. Дӯстони азиз, 7 сотиқ аст, дӯстони азиз, общий панҷ дар хона дорад. Дӯстони азиз, хонаҳои дарун ба дурун ҳастае, дарахтони мевадиҳанда дорад. Дӯстони азиз, хоб, подвал дорад дута дига. Дӯстони азиз, хонаи берунӣ, баня қатъи меҳмонхонаш, общий ҳамаш қати временкош панҷ дар хона ҳастае. Ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, деҳаи Ҳасанобод. Нархи хона 350 ҳазор сомон аст, боз муомила дорад ва ремонтшав, ремонтҳои беҳтарин замонавӣ. Дӯстони азиз, 3,50, боз муомила дорад. Ина навори хонаро бо диққат тамошо кунед, суратҳои дарун берун шав. Метавонед, ки баъд дар рақамҳои поёнбуда занг занем, маълумотҳои пурраша гирем. Мо дар ахирои навор мусунад ҳар як бор мақсад ки эълон мекунем, барое ки барои мо муҳим аст, чунки мо реклама мекунем. Мисол, шумо дам ягон хона бошад, замин бошад, квартира ёки мошин хоҳем ки реклама монда, марҳамат, рӯй кунем, реклама мекунем. Ва касоне ки дар навор наёфта хонаи маъқул, дар комментария нависем, мо дар видео оянда гуфтаашро пешкаш мекунем. Мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа, рӯпарӯи донишгоҳи Носири Хисрав. Дӯстони азиз, духонага квартира ҳастае, ки дар панҷум ошёна қарор дорад, 51 квадрати метрае, бо об, свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня. Дӯстони азиз, хоб, бо чизи чорааш мегӯяд, фурӯхта мешавад. Илтимос, мегӯяд, беҳуда занг назанед, ремонтшам ремонтҳои хуб ҳастае. Нархи квартира 370 ҳазор сомонӣ аст, боз муомила мешавад. И тараф тарафи бозори Фаровон мешавад, и тараф тарафи бозори Ҳоҷишариф. Общий маъни маркази шуда, наздикии Сомонӣ аст, пеши донишгоҳи Носири Хисрав гуфтага аст соҳибшон. Мақсад ки ремонтшав, мегӯяд, нав кардага, мегӯяд, таъмири хуб дорад, бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. Бисёри баъд такрор намекунем. Оиди ҳамин квартира шумо ягон маълумот, ягон савол дошта бошед, на рақами поёнбуда аст, Мегафон, занг занед, чиз савол доред, ай соҳибшон пурсед. Марҳамат. Мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ аст, дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Шаҳритуз, яъне ки ноҳияи Шаҳритуз, деҳаи Носири Хисравда, яъне ки наздики Падавоз гуфтагӣ ҳастай, наздики мақсад ки чашмада. 15 сотиқ замин аст, дӯстон, наздики хонаҳои временка дорад, ки ремонт нокарда ҳастай, ремонтталаб ҳастай. Иқад чолиби ангурам хеле чӯ дорад. Нархаш мегӯяд 65 ҳазор сомонӣ, наздики Чилчорчашма. Дӯстони азиз, куҷо шуда бо намедонам, яъне ки деҳаи Носири Хисравда, шаҳри Тузда. Ин ҳами рақама мега Тисели соҳибшуна. Кадоми шумо ки дар кор ҳастай аз территорияи шаҳри Туз, нархаш 65 ҳазор сомон ҳастай, марҳамат, занг занем, маълумотҳои пурра ва аниқша худтон гирем. Мегзарем ба 11-ум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар бозори Султони Кабир гуфтагӣ ҳастад, доми Шӯҳрат. Духонага квартира ҳастад, дӯстон, дар шашум ошёна қарор дорад, 50 квадрати метре, бо об, свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, ҳамаш дорад, бо ҳамаи шартҳои зиндагӣ. Нархи квартира 480 ҳазор сомонӣ аст, боз мегӯяд, муомила мешавад. 480 боз савдо дорад дар доми Султони Кабир, сона доми Шӯҳрат, бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, ремонтҳои замонави беҳтарин. Ин рақамҳои соҳибшон аст, Вавилон. Оиди квартира ягон маълумот, ягон савол дошта бошед, марҳамат, занг занед, ба шумо фаҳмонда метиҳам. Ва кадоме ки мисол квартира, хона, замин, мошин, аппарат, чизе ки барои фурӯшӣ бошад, метавонед ки дар рақамҳои 885 12 20 дар боло мемонам шава, метавонед ки дар ин рақамҳо чизи фурӯшӣ бошад рӯй кунем, мо рекламада мегузорем. Мегзарем ба 12-ам квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар марказ, пеши мактаб ва мактаби Терешкова. Дӯстони азиз, ремонтош замонавӣ, срочно. Духонага квартира ҳастае, ки дар чорум ошёна қарор дорад, 42 квадрати метр, ремонтҳои замонавӣ, об, свет, тёплый пол, ремонтош одоли ҷаноб. Дӯстони азиз, пеши хонада мактаб, мақсад Терешкова. Дӯстони азиз, мактаби Терешкова, магазин, чизҳои лозимӣ ҳастае, ошхона, баня, кухня, ремонтҳои беҳтарин. Нархи квартира 270 000 сомон аст, боз мегӯяд, муомила мешавад. 270 нархи ҳамин квартира аст, боз муомила мешавад. Оиди ҳамин квартира шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволи зиёдтӣ дошта бошед, шумо агар барои фаҳмиданатон дар рақамҳои поёнбуда занг занед, ба шумо маша фаҳмонида метиҳанд ва арзона мекунанд. Бозам такрор мекунем, узри зиёд, кадоме ки мисол ягон хона, замин, квартира, мошин, аппарат, чизе ки фурӯш дорад, марҳамат, дар рақамҳои боло буда 20 20 рӯй кан, реклама мекунем. Ва кадоме то ки дар ҳамин навори мо наёфтед хонаи маъқули, квартира, заминтона, дар комментария мо нависед, ки аз куҷо ба шумо лозим аст, мо дар видеои оянда ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Лайк занед, то навора то охираш тамошо кунед. Раҳмат, ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.